Салом, дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Хуш омадед ба канали ман. Имрӯз Москва ҳамихел ҳаво гарм, баҳор омадагӣ. Ҳозир ман буромадам баром магазини Фикс Прайс рафтасиам, ки барои кухни губкаю ферию ҳамихел чизҳои хозяйственный дар кор буд. Барои ҳамин ҳозир Фикс Прайс рафтасиам. Духтаро, камтар бошам, барои шумо снимать мекунам. Видеои то охирша бинед, мондани лайк, комментария нависанро фаромӯш накунед. Кӯча пури одам имрӯз. Ана, дӯстони азиз, Фикс Прайс ба омада расидам. Намедонам, куҷоша барои шумо снимать кунам, ки более интересный мешавад. Ҳозир ки вақти ҳамин сезони шашликовай, биед, ҳамҷо сар мекунем. Нихе решетка для шашлика, ценаш 299 рубли. Боз ба инҷанда сих, итальянский палочка, чӣ бошад, бинам, сетка. Фикрам, ҳама занҳо интересный ҳамин ҷои, ки дегу тавоқ барои кухня, чизҳои бениҳоят зӯр омадагӣ. Ҳозир кружкаҳое бинед, чи нағз. Боз чизҳои новинка хеле бисёр. Чи ин кружкаҳои дидосед, аз як як дурагиш зебо. Кстати, кружка гирифтанамо дар кор, мо Усмон шикастагӣ. Ма вообще хонанда чор дона стакон мондагӣ, тамоми мо. Ина бинтем, более интересно сердце. Боз инҷанда мана комплектоша, ина бинед, маленькие тарелочки. Боз инҷанда камтар калонтараш барои салат гирифтан, расо хушро, приятно, аппетитно менамод, агар салатҳои тайёр кунед. Агар инҷа ва боз ман инҷанда типа, намедонам, салатница или супница. Так красиво, очень, очень красивые. Так что мебинед, хушрӯкша набор банка, подставки, посуда. Боз инҷа размери калонтараш ҳаст. Короче, ба размерамо бас инҳо. Боз инҷанда тарелкаҳо бениҳоят зебо, манинаш нағз бас. Что баҳор ҳозир окрошка када гирифтам ба удобно. Ценаш 99 рубл, фикрам, инаш 77 рубл. Так что ин супницаи бинед, как комплект, ам супница, ам стаканашки разный цветаша. Боз инҷанда тарелкаи бинед, чӣ хушрӯ басам. 149 рубл барои салат гирифтан. Боз ман инҷанда овальныйш хушрӯ. Духтаро, бинед, боз инҷа разные супница. Это поставка для ножей. Деревянский. Чи вазбин бошад? Қа вазбин не. Хай, может, код монда мешавад. Ана боз инҷанда набор банка для поставки. Ничего, ничего. Ты пришла за начинаешь кружить. Разные рисунка. Бинед, агар цветочный. Боз инҷа архи разные цветочные. Боз инҷа томат. В общем-то, красота. Чизои навин ки хеле бисёр омадагӣ, духтаро. Дар ин поён крышкаҳои дег. Боз разные тарелкаҳо ҷанда. Тазик с крышком. Инҷанда хрустальная посуда. Так что необычная рыбка. Очень красивая. Прямо красота. Барои сухофрукты гирифтан, ореха гирифтан ва бениҳоят удобно. Боз инҷанда разные наборо барои перецов, да, чойник. В общем-то, красота. Вообще-то, духтаро, анамин кити онҷанда перцев мемондагиҳо, ба фикрам, иҳо ҳамаша набор мешавад, агар гиридгар, чунки рисункаш совпадать мекунад якдирагишба. Вот цветочки, вот здесь тоже есть такие цветочные. А, там еще был. Короче, красота. Ана инҷаш барои выпечкаҳо. Здесь терка, коврик для тестов. Ну все.